4G насли чоруми хизматрасонии мобилӣ ба Тоҷикистон омад. ин дар ҳоли ҳозир модеми босифат ва аз ҷиҳати суръатнокӣ дар ҷаҳони технологияи муосир дар ҷои аввал меистад. 4G-ро аввалин шуда дар кишвар ширкати мобилии Тисел ба муштарионаш муаррифӣ намуд. муаррифии 4G дар пойтахти кишвар сурат гирифт, аммо барои воситаи ахбори оммаи вилояти Суғд ба таври онлайн бо истифодаи 4G ташкил карданд. бино ба гуфти мутахассиси ширкати алоқаи мобилии Тисел, муштариёни модемҳои 4G ҳоло дар шаҳри Хуҷанд, Чкаловск, Қайроқум ва Бобоҷон Ғафуров метавонанд онро истифода баранд. дар ин минтақаҳо мавҷпаҳнкунак насб гардидааст. аз ин ҳисоб нисбати хизматрасонӣ ва сифати 4G-ҳо ягон камбудӣ ба назар намерасад. дастрасиаш нисбат ба 3G ман фикр мекунам ки фикри шахси худам беҳтар аст, зеро ки тарафҳои зиёд пайдо шудагиаст барои худи ҳамун 4G айнан, яъне ки пакетҳои дастрас, дар он ҷо пакетҳо дода мешаванд. ду ҳолат ба пакетҳо ҳастанд барое ки дар порталҳои дохилӣ истифода бурдан. порталҳои дохилӣ ба вақте ки истифода мебаред, дар порталҳои дохилӣ 1 гигабайт пакет 1 соат тамошо кардани видео ё ки барои гирифтан аз интернет, бале, яъне ки барои шумо хубтар мешавад 1 соат истифода бурдантон 1 гигабайт сарфа мешавад. онлайн тамошо кардан ҳам ҳамин хел аст ки 1 гигабайт вақте ки сарф мекунед, ин 1 соат бимерасад. мутахассиси гурӯҳи дастгирии муштариён Фаррух Ҳомидов мегӯяд ки истифодаи хизматрасонии замонавии 4G барои муштариён имконият медиҳад ба таври онлайн аз интернет кинофилм, киноконсерт ва маводҳои заруриро тамошо ва дар муддати кӯтоҳ онро аз худ кунанд. ба гуфти ин мутахассис, арзиши 4G аз 90 то 450 сомониро ташкил медиҳад ки ин вобаста ба тарофаи хизматрасонӣ мебошад. дар он вақте ки ба воситаи 4G филмҳоро ки ҳаҷмаш 1 гигабайт 2 гигабайт зиёдтар буд, онро дар муддати бо 3G дар мобайни 4 соат 5 соат ҳатто мешуд ки мегирифтем, вобаста ба он ки чӣ гуна сурат медиҳад. аммо ба воситаи 4G ки ҳозир истифода бурда истодем, онро дар мобайни 2 дақиқа 3 дақиқа ба пуррагӣ гирифтан мумкин аст. дар мобайне ки 2-3 рӯзе ки истифода бурдем, албатта як 20 та бошад, 30 та кино зиёдтар аз он ҳам гирифта мондем. албатта сифаташ ҳам низ гуфта мумкин аст ки хуб аст, яъне ягон хел камбудӣ ман эҳсос накардам дар сифаташам, чунки суръаташ хеле тез аст. он чизое ки гӯем дар мобайни якчанд соат пештар буд кардан мешуд, дар мобайни якчанд дақиқа аллакай мегиред шумо ва вобаста ба гӯем интернет серфинг чӣ хеле ки сомонаҳоро нигоҳ мекунед, онҳо ба онҳо ташриф меоред, онҳо низ ба сурати хеле тез гирифта мешаванд, кушода мешаванд. барои ҳамин дар сифаташ ҳам ягон хел камбудӣ ҳоло надидам. бояд гуфт ки ин намуди хизматрасонӣ соли 2009 бори аввал дар Шветсия ва Норвегия пайдо гардидааст. аввалин шуда 400 нафар аз муштариёни шветсиягӣ ва норвегӣ 4G-ро истифода карданд. ҳоло бошад бо ин тамоми Аврупо ва Озарбойҷону Молдова истифода мекунанд. бино ба гуфти директори генералии ширкати Индиго Тоҷикистон Мансур Ҳомидов, акнун Тоҷикистон ҳам ба истифодаи модеми 4G гузашт. Впервые была запущена компания Telecenter Греции, и сегодня компания Тисел, одна из первых стран Центральной Азии, привносит эту технологию в Таджикистан для своих потребителей, для того, чтобы новые технологии, которые есть, развиваются во всем мире, были частицей Таджикистана. Потребность в больших скоростях постоянно растет. И мы считаем, что народ Таджикистана достоин иметь самые передовые технологии, высокую скорость и доступные цены для того, чтобы пользовались этими технологиями. барои соҳиб шудан ба ин намуди хизматрасонӣ кишвари O'zbekiston ҳам иҷозатномаро ба даст овард, аммо ҳоло ин давлат 4G-ро мавриди истифода қарор надодааст, мегӯяд роҳбати ширкати мобилии Тисел дар вилояти Суғд Ҷаъфар Нурматов. были свидетелями запуска новых технологий. Это 4G. Это является впервые в Таджикистане. И на сегодня новая технология 4G покрывает Хаджент, значит, Бобоҷон Ғафуров, Қайроқум и Чкаловск. Соответственно, более
более миллиона населения сегодня уже имеет возможность воспользоваться новыми технологиями 4G и иметь возможность скачивать или пользоваться интернетом на скоростях более 70 мегабитов. баъди муаррифии 4G насли чоруми хизматрасонии мобилӣ бо иштирокчиёни ин конфронс озмун ташкил карданд. Шартҳои озмун ба 4G ва истифодаи бо суръати он дар муддати кӯтоҳ гирифтани филм аз интернет ба ҳисоб мерафт. ба 6 нафар ғолибон 4G тӯҳфа гардид. гузориши Мафнун Шукур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи хабар.